Салому алейкум. Видеоро ба диққат та охира тамошо кунед, барое ки видеои полезӣ мешавад ва совети шумо мада дар кор. Барои чӣ ки чихе ки дестем бардорои ҷада полни телефонҳо ҳама моделаш ҳастай ва ҳозир бошад мо склад омадагем ва ҳозир бошад як ба як қати шумо мебинем кадом телефонҳо ҳастанд, кадом телефонҳо нестанд ва шумо гап занед ки бисёртар ман ҳамун кадом телефона магазин биёрум ва ҳамун телефона худо хоҳад ман шуморо меёрум ва барои шумо ҳама вақт наличи дар магазин меонам. Чӣ хеле медонӣ планшети ҳамун легендарни Atouch X19 Pro нархаш дар магазин мо 8000 рублай, 7990 рубл, 8/256 тагай. Мисол ин планшетҳо ҳастанд ва ин бошад Redmi Note 12 Pro Plus. Чӣ хеле мебинед 8/256 тагай, свети сиёҳуш. Ина бардоро наличи дар уже омадагай. Медонед ки бемалол заказ кардан гиред ва иҷада Poco F5 Poco F5 бардоро иҷа бошад Poco F5 12/256 тагаш. Хоб нарх навои ин телефонҳо бисёриёшон масалан ҳозир дар Telegram канал мешавад. Метавонед ки Telegram канал ҳам дида масалан нархошам бинед. Нарх Telegram канал дар описание мешавад. iPhone 15 Pro Natural Svet 256 тагаш. Чиқа мебинед запечатани 1 сол гарантияш хатин. Нархҳои iPhone-ҳо албатта тез иваз шуда меистанд. Ба ин хотир рақамҳое ки дар рӯи экран дестед рақамҳоро занг мезанед ва ҳатман уточнӣ кардан мегирем. A24 4/28 нархаш бошад дар магазини мо дани момент 17490 рублай. S23 Ultra телефони легендарни, мисол свети сабзаш, топ телефони флагмани Samsung ва S23 Ultra свети сиёҳуш, свети сабзаш, любой светиш ҳастай ва количеством албатта барои шуморо ҳаст. Ва A14 любой расветкаш ҳама вақт шакли худ дар магазин мо наличида ҳастай ва иншоалло айс пасанд мешава. Любой расветкаш ҳозир ина 64 тагаш ва иҷа бошад Samsung A34 A24 нигоҳ кунед 8/128 тагаш. Чиқа ки видедем 8/128 тагаш иҷада ҳастай. Нархи бошад 19990 рублай ва Samsung A34 нигоҳ кунед бардор свети сиёҳуш, свети лаймаш, свети сиёҳуш, свети лаймаш, свети силвер, свети фиолетовый, лайм. Любой расцветкаш хати ҳаста, любой намуд характеристика 6/128 тагаш бардорои азиз. 6/128 тагаш ва инҷада ҳастай 8/128 тагаш. бо ҳаст иҷада 8/256 тагаш. Ҳамаи намудаш ҳастай ва ин чиқаре ки медонем бардорои телефонҳо дар дарони об кор мекунанд. Samsung A34 тестшон дар канал ҳастай. Чиқа дар дарони об истифода бурдагим тест кардагим ҳамаша диданатон мумкин. Samsung A54 8/128 6/128 хез запечатани нав 1 сол гарантияш хати дар магазини мо ҳастанд. нарх навои телефонҳо чиқа гуфтам дар Telegram канал Redmi Note 12 Pro телефони легендарни соли 2023 барои чӣ? Барои оне ки 20 зарядка 60 ватта дорад ва процессор игровой процессор камераш бошад 108 мегапиксел. Нархшам бюджетни 22990 рубл. Ва иҷада ҳаста телефонои бюджетни падарчни барои бародаро барои Тоҷикистон бурдантон Poco S51. Ҳама телефони арзон Poco S51 5490 рубл. памятиш бошад 64 гигабайт. Realme S55 ҳаста инҷада бардорои азиз ва Honor X9 нигоҳ кунед бардоро Honor X9 телефоне ки экранаш то хурдагай ва дизайнаш абҷоибай 5G свети сабзаш, свети сабз, свети лёдаш, яъне ки сафедаш, свети сиёҳуш. Infinix телефонои бюджетни ва иҷада ҳозир як телефони дига ҳаста. ин хеле телефонои Ulefone гуфтани телефон биромадагай нав омадааст ҳозир. Боз шумо аввал нишонтон медиҳем Ulefone-ра. ин хеле телефони Ulefone чӣ хеле бардорам хеле телефонҳо дар коратон. агар ки дар кортон боша нависен ки ҳо ҳам телефонои Ulefone-ра биёр. масалан худо хоҳад меёрум ва ин хеле телефонҳоро барои шумо дар наличи ҳама вақт дар магазин меонам. дидестен телефонҳо ба қувватиша батарейкаш 10000 мача хато накунам. батарейкаш нигоҳ кунед бардори азиз. батарейкаш 10000 мача 50 мегапиксел камера дорад. 12 оперативкаша 256 памяти телефон ва нархҳои телефонам бениҳоят арзонай ва агар ки гӯем ки ҳам бародар биёр иншоалло дар наличи меёрам дар магазин барои шуморо тайёр мемонам. инҷада бо Tecno Power 50 ҳастанд. Tecno Power 5 Tecno Power 5 Pro Camon 20 телефоне ки AMOLED экран дорад. отпечатки палец дар рӯи экранша 8/256 тагаш. нархаш 15000 рубл дар магазини мо. A24 свети сиёҳуш, свети лаймаш,
А34 628 А54 нигоҳ кунед. 256 тагош чанд тай бардоро. ин ҳамаш барои шумо. Любой намудиш, Индия, Вьетнам, любой чиз ҳастай, ҳамаш дар наличӣ барои шуморо ҳаст. Ва Tecno Neo 3 батареяш 7000 мАч. 4/128 ван телефон ва нархи телефон бошад дар магазин мо 11990 рублай. 7000 мАч батарейка дорад. Бардоре ки мақсад такси не чиз да кор мекунанд, Яндекс доставка кор мекунанд, беноҳат телефони хубай. ҳамин рӯз уже якчанд бор дода фурӯхта метавонед ки видеоша дар канал омада тамошо кунед. Redmi AD Plus ай ҳама телефони буҷетни Redmi AD Plus ана ҳамин телефонай ва аз аперскаси памяти 64 тага свети сабз, свети кабуд ва свети сиёҳ шастай. Ва Redmi Note 12 чикар мебинед. Дар инҷа ҳама Redmi Note 12 Redmi 12 ан. Обзори Redmi 12 ам дар канал буромадагӣ, метавонед ки обзорша тамошо кунед. Авлоди Redmi гуфта видео кардагим. Ай Redmi 12S сар кардагӣ, ки ай Redmi 12S, Redmi 12 сар кардагӣ, айнами телефон. То Redmi Note 12 Pro Plus ам моша обзор карда, характеристикаш шумо нишон дадагим. Redmi Note 12 6/128, Redmi Note 12 8/256, Redmi 12S, Redmi Note 12 8/256. ҳамаи телефонҳо уже дар наличӣ ҳастай, метавонед ки бемалол омодан гиред ва чикар медонед ба тамошавии сола, яъне ки соли 2023 3-4 рӯз дига мондагӣ, метавонед ки биёед бемалол телефонҳоро ай магазини мо харидорӣ карданатон мумкин ай. Ва чикар медонед дар магазини мо ҳозир бозӣ рафтесай. Масалан касе телефон мехара, шарик дар дили шарик падаркаҳо ба ҷо кардагем, насиб буда кадом намуди падаркае бурад, иншоалло ҳамон насиби худат мешавад ва падаркаро мегирӣ мерай. Так что рақамҳое ки дар рӯи экран дидест, ҳам рақамона муроҷиат мекунед ва ҳатман адресҳо мепартоем. Дар рӯи экран адресҳо ҳаста. Шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёний. Дар охири видео чихе ба магазин омадан ай метро буромаданша нишон метиҳам, ҳамҷа мебиёед ва бемалол магазинда телефонро харидорӣ карданатон мумкин ай. Графики кории магазин аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад без выходной. Так что мебиёед телефонро харидорӣ кардан мегем ба нархи дастрас. Албатта телефонҳо ҳам фақат мода нав мешавад, 1 сол гарантияш қатъӣ. Мондагӣ обзори аксессуарҳо худохоҳад дар давоми дигар видео мешавад, дар канал мешавад. Метавонед канал омада тамошо карданатон мумкин ай.